Даҳано гиз, аҳа, хандида, дугонатон шу кардеста, баъд ай навбати шумо ай. Аҳа, хандида, хандида, аҳа. Не, арӯси калонӣ ҷиш дига. Салому алайкум, дӯстони азиз, тӯи тоҷикона ина, тӯи даим бародаро. Маърака, маърака. Тӯй муборак шуд, вилояти Хатлон якта тӯй хурсандӣ ина тӯи тоҷикама. Ё рафиқош, дӯстои шаҳбачина бо ҳунармандо ҳама сарҷама ина. Тӯй ай тӯй, тӯй. Хай тӯй даим, оли давом тамошо кунед, мефаҳмед чӣ хеле тӯй ай. Хушбахт шавӣ даст ба дуои падарат, хушбахт шавӣ даст ба дуои падарат, ёре. Ина шаҳзи қузарду вайна додян аруса. Калон кунӣ бо. Дастгирӣ. Дига кас битяна? Не, калон кунӣ бо. Напасанта дига кас битани. Оламат мекард. Ту иқ вақта ту сумка ҳуч ки фақат 10 сол мактабда иқ хоб. Қарз дагду худо. Худо. Боз мо қарз кардем, не, инҷа қалин шуд. Дӯстони азиз, ҳама ҳунармандо сарҷам. Инҷа ҳунарнамоӣ доранд дар ин тараф ина. Ин ҳама ай тарафи шаҳр ай. Инҷа ҳам ай тарафи шаҳр. О, ҳамсоя ай тарафи арӯс. Сварка чӣ немо, сварка мешавад, хандак мешавад. Хушбахт шавӣ даст ба дуои падарат. Чӣ хеле, чӣ хеле? Охи мегӯм, ман айғама и қашидам. Хушрӯш ман хеле шидам. Хай дар тақдир тан додан накун. Ту барвақттар мегуфтӣ, ман хидмат боло карда сари духтари холумо мегирифтам, туда медодам. Духтари хона гуфтам ки ҳамин кор кунам, тура кашола дод. Агар не давнои мебромад мера. Хароб мешавад. О, ин қазовкаш хароб мешавад. Хароб мешавад, хароб. Бале, бале, бале. Хароб шама, мо да мебром. Чанд та шуд додай рафта. Чор тара гусел кардам, охир ба ранг мешавад. То нав якум шавӣ чӣ кунам мекунам. Чор тара гусел кардам мегӯям ман. Я та ба меҳра. Я та боша ҳалол боша. Ҳеҷ гап надорам. Ҳеҷ гап надорам. Ҳеҷ гап надорам. Намаз хоб мешавад. Хай параша дар ютуби намедонам, хами ютуб ба мебинӣ. Интернет. Интернет ба мебинӣ. Ну. Худо нигаҳбонтон. Бародарони ғариб, ман ширкати Муҳиддинро ба шумо тавсия метавам барои гузаштани граница, ина рақамошон. Иншоалло ки границаҳо тинҷ, амн, обод, кор ҳар рӯза рафта истанд. Ҳар рӯз ду бора мераванд, меонам граница. Мега ҳама 100% айдари граница суҳбат кардем бародарон қати, мега иншоалло ки тинҷай. Барои пешрафти кори шумо ина ширкати Муҳиддин, офисион метроводи стадион. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед.